вақте ки масалан падар ҳамҷинсгаро ҳаст ё модар ҳамҷинсгаро ҳаст, ҳамин таъсираш аз нигоҳи психологӣ ба фарзанд чӣ гуна аст? одатҳои мо чунин рафторро, чунин муносибатро қабул намекунем. ҳамин чӣ таъсир мерасонад дар мо ки масалан ҷомеаи тоҷикии мо ҳамин чизро қабул намекунад? яъне мардум омода нест ки ин падидаро мусбӣ қабул кунад, чунки дар мо ҳамин нафарҳо масалан синну солашон ки вақте ки ба як ҷое мерасад чӣ кор мекунанд дигар? дуруст аст ки таъсири ҳамин гуна гурӯҳҳо, ҳамин гуна шахсиятҳо ба насли наврас ва дигар шахсиятҳое ки дар ҷомеа ҳастанд бевосита мерасад. масъалае ки мо интихоб кардем ҳамҷинсгароӣ аст. бовар кунед имрӯзҳо ҳастанд ки ҳам мардҳо муроҷиат мекунанд, ҳам занҳо. фарухи неъмат. дуруд дӯстони азиз, ҳаводорони шабакаи мо, орзу аз эзиди пок дорам ки рӯзгори солим, осудагӣ, муваффақият ҳамеша дар хонадони шумо ҳувайдо бошад. лекин имрӯз мо тасмим гирифтем ки бо як нафар фарди шинохтаи ҷумҳурии тоҷикистонамон, як нафаре ки имрӯз тавонистааст бо саволҳои пешниҳод карда аз тарафи ҳар гурӯҳҳо ҷавобҳои қаноаткунанда гардонад, гуфтугузор кунем. Али Аҳмад Ёраҳмадов, хуш омадед дӯстони азиз ба барномаи мо. барномаи мо номе дорад гуфтугӯ бо психолог ки зиёда аз 10 сабтро дар бар мегирад ва шумо низ метавонед масъалаҳое ки имрӯза шуморо ғам медиҳанд дар коммент нависед ва мо дар доираи именно ҳамин масъалаҳо метавонем бо устод чӣ кунем? гуфтугузор кунем. устод марҳамат. устоди азиз, пеш аз ҳама чӣ гуфтанӣ ҳастед? хайр, рӯз ба хайр, дидор ба хайр бошад. бигзор аз ин суҳбате ки бо шумо мекунем нафарони аз ин бардошт кунанд ва ҳаёти худу саволҳои худро ҷавоб ёбанд ва зиндагии худро бисозанд. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам. хуш омадед устод. масъалае ки мо интихоб кардем ҳамҷинсгароӣ аст. бовар кунед имрӯзҳо ҳамин масъалаҳо бештар мавриди омӯзиш қарор мегиранд ва бештар ҳамон таваҷҷӯҳи гурӯҳеро ба ҳамин масъалаҳо ҷалб месозад ки нигаронкунанда ҳастад. аз нигоҳи ман устод, шумо бова дар доираи ҳамин масъала аз нигоҳи психологӣ гап мегуфтед ки масалан ҳаминҳо чӣ сабаб мешавад ки ба ҳамин ҳолат рӯ мебиёранд? бародарони муҳоҷир, дуруд, ҳамакаса хуб ҳастед? мехоҳед ки тамоми молу маҳсулотатонро ба ҳар гӯшаи тоҷикистон, ба шаҳри душанбе, шаҳри қорғонтепа, восеъ, шаҳри кӯлоб, мӯминобод ва дигар гӯшаи канори тоҷикистон интиқол диҳед бе ягон нуқсон. рақамҳое ки дар зер мегузорам ҳамарӯза дар хизмати шумо ҳастанд. шумо аз номи канали мо гап занед, боз ба шумо нархҳо арзон карда мешаванд. молу маҳсулоти худро бе ягон нуқсон ба тоҷикистон интиқол диҳед. кафолат 100% аст. рафтем. албатта масъала дар муҳите ки мо зиндагӣ мекунем, дар урфу одатҳое ки мо зиндагӣ мекунем қарор дорем. ин масъалаҳо бисёр зери танқид, зери як нигоҳи манфӣ қарор мегиранд ва урфу одатҳои мо чунин рафторро, чунин муносибатро қабул намекунанд ва мардуми мо низ ба ин чиз ба ҳол одат накарданд ва одат намекунанд. ҳамин гуна меравад. акун механизми ба вуҷуд омадани ҳамин ҳолатҳо дар чӣ аст? механизми шаклгирии ин рафтор, ин ҳолат, ҳамин падида дар чӣ аст? албатта ин бисёр дуру дароз аст. агар аз таърихи шаклгирии ҳамин ҳамҷинсгароӣ агар сухан гӯем, ин ҳанӯз аз омӯзиш ин аз давраҳои асрҳои 18-19 оғоз шудагӣ аст ки махсусан асосгузор як
олиме ки ба ин масъала як таваҷҷӯҳи хоса кардагӣ аст, ин психоанализи машҳур Зигмунд Фрейд аст. ин мутахассис, ин олим дар ҷаҳони илм бисёр як тағйирот, такони бисёр ҷиддӣ дод. баъзан ақидаҳои ӯ бар зидди ҷамъият ҳам баромаданд, ақидаҳои ӯ бар зидди сиёсат ҳам баромад ва ақидаҳое дошт ки талаботи воқеии инсонҳоро ошкор мекард ва ин ошкорсозии талаботҳои воқеии инсон боиси он мегашт ки ҷамъият идора карда нашавад, яъне ҷамъияти инсоният беидора монад, яъне аз доираи идора барояд. баъзан баъди пайдоиши ҳамин назарияи психоанализи Зигмунд Фрейд, сиёсатмадорон, нафароне ки дар ҷамъият ҳукмрон буданд, бисёр пулдорон, бизнесменҳо, яъне нафароне ки бисёр ҷамъиятро ба воситаи маблағҳои худашон идора мекарданд, ҳатто бар зидди ин баромаданд ва гуфтанд ки, пешниҳод карданд ки нафаре ки агар ҳамин шахсро, сари ин шахсро гирифта биёрад, қадар маблағҳои калон пешниҳод мекунад. акнун сари киро? ҳамин олимро? Фрейдро? Зигмунд Фрейдро, бале. акнун сабаби ҳамин шакл гирифтани чунин рафторҳоро он дар чӣ медид? Дар талаботи шаҳвонӣ медид ва мегуфт ки тамоми пешравиҳои инсоният, тамоми муваффақиятҳои инсоният аз қонеъ кардани талаботҳои физиологӣ аст. яъне ташаккули шахсияти инсона, рушди шахсияти инсона, яъне тамоми ба дараҷаҳои баланд рафтани шахсияти инсона аз талаботҳои ҳамин қонеъ кардани талаботҳои шаҳвонӣ медид. назарияи ӯ ба ошкорсозии амалу ҳаракатҳое ки дар қонеъ шудан ё ки барои қонеъ шудани талаботи физиологӣ аст коркард мешавад. масалан, он чунин ақида дошт ки кӯдакон аввалин объекти ҷинси муқобилро дар падар ва модар мебинанд. яъне агар духтар бошад, майл ба падар мекунад, ё ки нафареро, мардеро мекобад ки ба монанди рафторҳои падар дошта бошад. яъне меҳрубонона, муносибати хуб, ё шояд намедонам як сахтгирӣ бошад, ҳар хел қислатҳои гуногуне ки дар падар ҳаст. яъне ин шаклгирӣ чӣ гуна сурат мегирад? падар ки бисёр масалан агрессивнок ҳаст, падар ки бисёр сахтгир ҳаст, духтар ҳам дар оянда ҳамин гуна шавҳарро интихоб мекунад. он шавҳаре ки масалан меҳрубон ҳаст, он шавҳаре ки бисёр дилсӯз аст, онро интихоб намекунад. яъне шумо гуфтанӣ ҳастед ки тифл дар кӯдакӣ чӣ ҳодисаеро ки аз волидайн мебинад, мин баъда мехоҳад ки ҳаёташ чунин бошад. агар меҳрубонӣ бибинад, мехоҳад ки шавҳари меҳрубон дошта бошад. агар писар бошад, мехоҳад ки ҳамсари меҳрубон дошта бошад ва баръакс. бале, ҳамин гуна аст. акнун сухан дар бораи чи аст? сухан дар бораи рафтор, сухан дар бораи мақсадгузориҳое меравад ки одам бехабар мемонад аз он. яъне ман намедонам ки барои чи як духтари зебо, як духтари масалан хондагӣ, як духтари бисёр босавод, боҳуш барои ман писанд намеояд. ман худам намедонам ира. ягон камбудӣ шояд дар духтар нест, лекин барои ман ба психология мувофиқат намекунад. яъне мақсадгузориҳои ботинии ман дар баробар нест. барои оне ки ҳамон дар давраҳои кӯдакӣ он талаботҳое ки бояд аз ҷониби падар, аз ҷониби модар ба кӯдак яъне қонеъ карда мешавад, инҳо нодуруст қонеъ карда мешавад. баъдан ин гуна шакл мегирад. акнун ин мавзӯи мо камтар васеъ рафт, мо маҳдудтар кунем. чаро ҳамин гуна ҳамҷинсгароӣ дар зиндагии инсоният шакл гирифт ё ки оҳиста оҳиста ба вуҷуд омад? ҳозир мебахшед устод, шумо дар ибтидо гуфтед ки ҷомеаи имрӯзаи тоҷикии мо ҳамин чизро қабул надорад, омода нест қабул кунад. лекин дигар мамлакатҳои пешрафтаи дунё ба ҳамин чи рӯ оварданд, қабул карданд. ҳатто як
зери ҳимояи қонунӣ даровардан ҳамин чиза. ҳамин чиза чӣ таъсир мерасонад дар мо ки масалан ҷомеаи тоҷикии мо ҳамин чизро қабул намекунад? албатта бинед ки механизми қабулкунии қонун дар чи аст, яъне барои чӣ ҳукуматдорҳо, барои чӣ давлатдорҳо, барои чӣ он нафароне ки дар ҷомеаи сиёсат мешинанд ин чизро қабул карданд дар давлатҳои хориҷа. сабаб дар чи? Дар масалан аввалин корҳо, аввалин қабули ин қонунҳо дар Америка сурат гирифтагӣ аст. вақте ки назарияи ин олим пешниҳод карда мешавад, механизми идоракунии одамон, идоракунии ҷамъият ба воситаи ин амалӣ карда мешавад. баъдан ин қонундонҳо, мақсад мароми қонундон дар Америка идора кардани урфу одат набуд, идора кардани анъана набуд, идора кардани масалан ягон урфу одати миллӣ набуд. онҳо мақсади асосии онҳо идора кардани ҷомеа буд, идора кардани маблағҳое ки дар унҷа ба даст оварда мешавад. ва дар масалан Америка ҳама намуди миллат ҳаст, ҳама намуди халқиятҳо ҳастанд. дар унҷа ягона миллат, ягона халқият вуҷуд надорад, яъне ҳама гуна мардум дар унҷа вуҷуд доранд. анакун барои оне ки ҷомеаро идора кунанд, бояд ба равиши организми онҳо кор кунанд, ба равиши организми онҳо. анакун қонун бояд яъне роҳҳоеро эҷод кунад, яъне одамоне ки дар сиёсат нишастагиянд роҳҳоеро пешниҳод кунанд ки мардум идора шавад, мардум ҷомеа ба танзим дароварда шавад, то ки мақсадҳои масалан чӣ гӯем бизнес, мақсадҳои савдо, мақсадҳои кор кардани пул ба роҳ монда шавад. яъне дар унҷа мақсади асосӣ ба даст овардани манфиат буд, на ин ки ҳимоя кардани урф, одат ва дигар ҳолатҳо. дар амрико хоб анакун лекин мақсади мо дар доираи тоҷикистон аст. мо барои чӣ ба ҳамин самт оҳиста оҳиста равона мешавем? дар унҷа ин гуна мақсад буд, аммо дар Тоҷикистон ҳимоя кардани урфу одатҳои тоҷикӣ аст, ҳимоя кардани анъанаҳое ки дар таърихи инсон, дар таърихи мо буд, ҳимоя кардани онҳо аст, нигоҳ доштани урфу одатҳои тоҷикона аст. анакун вақте ки ин ҳолатҳо ба вуҷуд меоянд, ин ҳолатҳо таъсир мерасонанд ба инсоният, дар ин ҷо зиддиятҳо байни ҷинсиятҳо пайдо мешавад. ҳозир агар мо мушоҳида карда бошем, механизм ҳамин мешавад ки вақте ки мо идора кардани манфиатҳои масалан давлату манфиатҳои миллата ба роҳ мемонем, дар натиҷа дигар қисматҳо аз байн рафтан мегиранд. масалан ҳозир ҳамин хел нигоҳ кунем, вайроншавии оилаҳо ба дараҷаи баланд сурат гирифта истодааст. ба хотири чӣ? ба хотири оне ки дигар устувори шахсият нест, инсоният дигар фақат барои талаботи худ зиндагӣ мекунад, барои талаботи ҷомеа не, барои талаботи давлат не, барои қонеъ гардонидани манфиатҳои миллӣ не. инсоният фақат барои зинда мондан, барои қонеъ гардонидани талаботи худ зиндагӣ мекунад. дар масалан Америка, дар Европа ин талаботҳоро иҷозат доданд то ки ҷомеаро идора кунанд. вақте ки ҳамин гуна талаботҳоро иҷозат додану инсоният озод монда, инсоният аз рӯи талаботҳои худ кор кард. оҳиста оҳиста гуфтанд ки бигзор чӣ гунае зиндагӣ мекунад, чӣ гунае интихоб дорад, бигзор интихоб кунаду, лекин ҷиноят дар ҷомеа камтар шавад. мақсад иҷозат додан аз нигоҳи психологии илмии шумо ман ҳамин чӣ фаҳмидам ки мақсад пешгирӣ кардани ҷиноят ва баланд бардоштани даромаднокии давлат. ҳамин хотир қадр буданд. лекин ман фикр мекунам ки ҷумҳурии Тоҷикистон яке бо арзишҳои исломӣ қатъи рӯбарӯ ҳастай. ман ҳамчи фикр мекунам ки шояд ки ҳамин чизам сабаб бошад ки мардум ҳамин роҳро дӯст надоранд, арзишҳои динӣ. шумо чӣ нуқтаи назар доред дар ин масъала? ҷомеаи мо барои чӣ инро қабул намекунад? яъне мардум омода нест ки ин падидаро мусбӣ қабул кунад, чунки дар мо дараҷаи маънавиёт, дараҷаи баҳои мардум, дараҷаи эҳтиром
нисбат ба миллат, нисбат ба дин, нисбат ба шахсони калонсол, нисбат ба ҷомеа дар мо зиёдтар аст. Барои ҳамин ин падидаро ҷомеаи мо қабул карда наметавонад. сипоси зиёди устод, лекин ҳамин нафарҳо масалан синни солашон ки вақте ки ба як ҷое мерасад чӣ кор мекунанд дигар? Интерес не барои ман ки масалан 70 ба даромад боз ба ҳамин кор даст мезанад. ӯ масалан албатта синни соли худаш қати мувофиқ намеёбад, дар он синни сол мумкин масъалаҳои қувват нарасад, ҷавонона ҷалб мекунад ба ҳамин кор. дуруст аст ки таъсири ҳамин гуна гурӯҳҳо, ҳамин гуна шахсиятҳо ба насли наврас, ба дигар шахсиятҳое ки дар ҷомеа ҳастанд бевосита мерасад. акнун инҷа ман танҳо аз нуқтаи назари психологӣ метавонам гап занам, аммо дар ин ҷо нуқтаи назари тиббӣ ҳаст. яъне шояд тиб бар он ақида бошад ки табибон бар он ақида бошанд ки дигар ҳамон моеҳое ки барои мардона ҳаст дар вуҷуди инсон, дар вуҷуди ҳамон вақт яъне пурра нест шуда бошаду танҳо моеҳои занонаи ӯ, бартарияти занонаи ӯ вуҷуд дошта бошаду халос. яъне ин албатта нуқтаи назари тиб дар инҷа лозим аст ки далелҳои тиббиро биёранд. акнун шумо психологиша гӯед, ҷиҳати психологиша назари психологӣ дар вуҷуди ҳар як инсон, дар вуҷуди ҳар як инсон аз нуқтаи назари Карл Густав Юнг, инам психоаналитик аст, ҳар як инсон дорад ташкилкунандаи мардона ва дорад ташкилкунандаи занона. яъне аз нуқтаи назари ин олим мегӯяд ки дар ҳар як мард, дар ҳар як одам аниқтараш ҳам зан ҳасту ҳам мард. яъне дар дохили як одам ки он зан бошад ё ки мард бошад, ҳам ташкилкунандаи зан ҳаст ва ҳам ташкилкунандаи мард аст. акнун ҳамон муборизаҳои ботинӣ ки дар инсон мегузарад, муборизаҳои психологӣ, ихтилофҳои психологӣ, агар дар зиндагӣ бартариятҳои занона зиёд бошад, он рафтор, гуфтор, муносибати ӯ ба монанди зан шуда мемонад. дар зиндагӣ яъне муҳите ки ӯро фаро мегирад ба назар доред шумо, ё ҳам муҳит, ҳам ҳамон рафторҳое ки дар ҷараёни зиндагӣ инкишоф шакл мегиранд. яъне муҳитам метавонад сабабгор бошад. масалан дар муҳите ки 5 ё 6 духтар ҳаст ва якта додар доранд, ҳамон додар рафторҳои оҳиста оҳиста ҳамон апаҳоро мегирад, модарро мегирад, агар дар он хона масалан падар набошад. яъне рафтору муносибати ҳамон шаклгирии занонаро мегирад, лекин ҷинсият мемонад, ҷинсият тағйир намеёбад. яъне шояд рафтор занона бошад, муносибати яъне бо дигар шахсон дар муошират занона намояд, лекин ҷинс, он ҷинсият мемонад. Он ҷинс масалан ба ҳамҷинсгароӣ шакл намегирад. дар ҳолате ки муборизаҳои ботинӣ зиёд шаванду дигар одам ба ҷомеаи ба одами ботинӣ хел мубориза бурда натавонад бас кунад ин муборизаро, дар натиҷа роҳи осони қонеъ гардондани талаботҳои зиндагиро мегираду бо роҳи ҳамон осон талаботро қонеъ мегардонад. дар ҳаёти яъне психологӣ, дар ҳаёти машваратҳои психологӣ як тахминан 3 муроҷиате буд ки ба ҳамин масъала равона шудагӣ буд. як муроҷиати наврас буд ки баъд аз чанд нафарро муроҷиат кардам, онҳо дар шумо ҳамин масъала қати муроҷиат кардананд. хуб акн муроҷиати наврас чӣ гуна буд? мегӯяд наврас аниқтараш чанд сола? 18 сола. хуб акн ин ҷавон ҳаст, аз нуқтаи назари психологӣ ин ҷавон ҳисоб мехӯрад. акнун чӣ ҳолат дорад, чӣ муносибат дорад ҳамин? мегӯяд ки манро таваҷҷӯҳи манро он наворҳое ки писар бо писар ҳаст, яъне мард бо мард ҳаст, зиёдтар ҷалб мекунад
аз оне ки он наворҳое ки мисалан мард бо зан аст, бо зан ҳаст, яъне зан бо мард аст, зиёдтар ин наворҳо таваҷҷӯҳи манро ҷалб мекунад. Сабабаша намедонам, вале то ҳол ба ин мисалан падида овардагӣ нест. Аммо андеша дар бораи оне ки чаро яъне вуҷуд, чаро ҳамун шавқу ҳавас нисбат ба наворҳое ки ҷинси муқобил аст, ҷинси ҳамҷинсиро мисалан таваҷҷӯҳро зиёдтар мекунад. Акнун мо бо он ҳамагӣ се сеанс кор кардем. Чӣ ҳолат буд? Ҳолате буд ки ин мушкилоти интихоб аст. Воқеан ҳам дар зиндагӣ, дар ҷомеае ки мо зиндагӣ карда истодаем, мард будан бисёр душвор аст. Воқеан ҳам. сабаб Чунки барои мард талаботҳои бисёр зиёд яъне ҷомеа мегузорад. Мард бояд гирия накунад, мард бояд масалан талаботҳои оилаи худ ҷиддӣ бошад, мард бояд дар гапаш ҷавоб гӯяд, мард бояд мардонавор рафтор кунад, бале ҳар душворие ки бошад натарсаду паси сар кунаду ба пеш ҳаракат кунад. Барои зан ин талаботҳо нестанд. занакай Бале дар ҷомеа ҳамин гуна аст. Барои зан ин гуна талаботҳо пешниҳод карда намешавад. Лекин барои мард ҳамин гуна талаботҳо дар ҷомеа пешниҳод карда намешавад. Анако вақте ки ин масъалаҳоро ба он фаҳмондам ва назари Юнг, Карл Густав Юнгро ки дар вуҷуди ҳар як инсон ҳам ташкилкунандаи мард ҳаст ва ҳам ташкилкунандаи зан ҳаст. Агар инсон ҳамун ташкилкунандаҳоро дар худаш қабул кунаду масъулияти мард будану масъулияти падар будану масъулияти фарзанд будану ин масъулиятҳоро ҳама ба дӯш бигирад, пас он мард мемонаду дар зиндагӣ мубориз мешавад. Ва вақте ки ин масъулиятҳоро мард ба дӯш намегирад, яъне одам ба дӯш намегирад, дар натиҷа роҳи осони зиндагиро меёбад, интихоб мекунад аниқ тараф. Ва вақте ки роҳи осон аз интихоб кардӣ, яъне ба душвориҳо қадар эътибор наметӣ, ба мушкилӣ эътибор наметӣ, роҳи осони ки зиндагӣ ҳаст ҳамро интихоб мекунӣ. бедомусӣ. Бале. хуб пас дар ин ҷо ҳанамин механизми шаклгирии ҳамҷинсгароӣ ҳанамин аст ки мо роҳи, яъне мард роҳи осони зиндагӣ, роҳи осони қонеъ гардондани талаботи, яъне ҳам физиологӣ, ҳам маънавӣ, ҳам масалан шахсиятро пеша мегирад. интересно устод, барои чӣ гӯед? Ман то ҷое медонам инҳо баръакс ҳамин гурӯҳи ҳамин ҳамҷинсгароҳо ҳатто ба мардҳое ки солим ҳастанд ё аз ҳамин варта дур ҳастанд пул медиҳанд, мол медиҳанд, зора мекунанд. баръакс ин хароҷотшон зиёд намешавад? акнун дӯстон ва бародарони муҳоҷири ман, умедворам хуб ҳастед. барои гузаштан аз граниса мушкилӣ доред, ҳуҷҷатҳоятон буд шуда ҳастанд, тарс дар дил доред, ҳамаи инҳоро ширкати умед бартараф месозад. мошинҳои хубу замонавӣ дар ихтиёри шумо ҳастанд. вақто ки аз номи канали ман гап мезанед, нархҳо ба шумо скидка карда мешаванд. ҳамарӯза мошинҳои хубу замонавӣ метавонанд шуморо ба границаи Қазоқистон бурда оранд. шумо танҳо як занг занед, басанда аст.